салом алайкум ба кулли тамошобинони чуни ғарибони дурай ватан. Худованд ҳама вақт нигаҳбонтон бошад, куҷое боше набошед, зинда обод сарбаланд бошед. Хулоси гап, видеоро дароз намекунем. Я пешниҳод доштам. Пешниҳодам ба чӣ сабаб пайдо шуд, ки бисёри бародаро дар шабакаҳои интернетӣ, вайбер, имо ё ба тариқи телефонӣ комментарияҳо иброз мекунанд, ки бародар намонди, мисол дар қисми якуми барномаи дурдонаҳои Ромид, мисол ҳамон акай Аюб иштирок карда буд, мегӯянд намонди як сурудча ба тариқи пурра иҷро мекард. Хоб мақсади мо ин буд, ки нахостем видео дарози бад шавад. Хулас ки хоҳишотон қабулай бародаро, фақат ҳаминҷа оз ман ба тариқи ҳамин шифоия апрос мемонам. Мисол 3 ё 4 сурудша номбар мекунам. Кадом сурудеш ки овоз бисёр мегирад, дар комментария ҳамин видео нависе фикротон. Кадом сурудеш овоз бисёр мегирад, насиб иншааллоҳ бо розигии худованд ҳамон суруда бо тариқи зинда месароя, видео мекунем, пешкашро мекунем. Хоб якум на суруди модар, дуюм ватан, сеюм туёна, ё ин ки ай Садреддин Аҷмиддин якта лучи давайхе модар, ватан, туёна, ина сета суруд. Ина ҳамин се суруд кадомеш овоз бисёр мегирад. Овоз чӣ? Яъне ки ба тариқи ҳамин комментария шумо дар поини ҳамин видео менависед. Овоз бисёр гирад, ҳамон видеоро мо пешкашро мекунем ба рӯзои наздик иншоаллоҳ. Некем баъди дуюм қисми барномаи дурдонаҳои Ромид, баъди дуюм қисмаш. Хулоси гап, дар охири ҳамин видео оз як видеочаҳа ки мошни дига мешавад, хӯрокҳои миллӣ, шакароб, тарзи тайёр карданаш, салати навинка қатъияй тамошо кунед. Хай фикротонро нависед доири иям. Лайк мондаро бародаро фаромӯш накунед. Апроста хушрӯ аҳамияте. Худо нигаҳбон дар